Салом алайкум дӯстон. Бисёр клиентон барача мепурсанд. Барачаи ҳастад ки бисёр дорем аз 20 сантиметр то 2 метр 80 сантиметр ҳаста. Ҳамаи мудрангш қайбаста қариб 20 ранг 25 ранг ҳастад ки ҳаста. Майдашам ҳаст калонш ҳаст. 1 метраш 10 сум кардем, 15 сум буд 10 сум кардем. Касоне ки гирифтариян марҳамат аз адрес мо бозори Корвон, Пажарка дасти рост мегардӣ, чорум қатор 119 дукон. Чорум қатор мегардӣ, охириш 119 дукон, рӯ парои хитобозори дуюм мешавад. Лекин дар таги видео комментария дар номари телефонам мемонем. Занг занем. Ҳамаи рангош ҳастад. Касоне ки бисёр мегиранд, мақсад суратро экана метавонем, метрашо нависем, 20 метр боло дастсафка мекунем. Одаме ки барои дузандагӣ мегиранд, барои ёдгирӣ, барои фурӯш мегиранд, марҳамат ҳамаи намуд рангаш ҳастад. Бояд пеш биём, бо стрича компактам дорем, филрӯи гулдор дорем, паплинам бисёр дорем. Адресмон бозори Корвон медароед, дасти рост мегардӣ. 1-12 Пажарка медоед, дасти рост мегардӣ. Чорум рият медароед, рост то охира меоед, 119 дукон мешавад. Боз занг занед, касе ки адреса намеёбад, занг занад. Ҳамаи намуд рангаш ҳаст. Марҳамат бинед.